ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ дар Ҷинникӯл мешавад. Номи пешинаш Совхози Москва, ҳамин хел деҳаи Совхози Москва, ҳамин хел маълумот аст. Заминаш 6 сотих замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни аст. Бояд ага подвал, дарахтони мевадиҳанда, гирди хона маҳкам, хонаи навсота, ага ремонтшам нав кардаги хонаи навсота, ки уже як сола, як ним сола мега хонара нав кардагим соҳибшон сирошона фурӯхта мешавад. Оғулам дорад, дегдонхона, ҳамаш қоидави гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда пешошуда ов ҳаст. Бо нархи 220 000 сомонӣ, ки бозам савдо ва муомила мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим бошад, яъне ки бо арзон мекунад, пеш хона кати на оби, яъне ки дайрои калон, яъне ки ариқ калон мегузашта. Дар ҳамин рақамошон занг занед, бештар маълумотро дӯстон аз худашон гирен. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Сомон гуфтагӣ аст, яъне ки қишлоқи Чаманистон, ҳамин хел маълумот аст. Назди бинои Харбуза гуфтагӣ аст соҳибшон, ба наздикии шоҳроҳи Турсунзода, яъне ки наздикаи шоҳроҳи Турсунзода, назди бинои Харбуза, ҳамин хел маълумот. Дӯстон, заминаш 5 сотих замин аст, ки 5 дар хона кардагӣ мега. Хона коробка аст, проекти замонавӣ кати, проекти нав мега. Дар дурнуш ошхона, баня ҳамаш ҳаст, ки хона коробкаи бо ғӯшти пухта кати омода шудааст. Дару тиреза, шукатор, ҳамин хел кораш монда. Дӯстон, аз ҷошӯи нағза мега, лаби раҳда беҳтарин ҷода сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. Бозам муомила мекунем мега, гирди хона маҳкам. Дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим бошад, дар ҳамин рақамошон занг мезанед, бештар маълумотро аз соҳибашон мегиред. Марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар 13 микрорайон қарор дорад, ки доми навсохта, ки квартира бе посредника уже як кас харидагӣ аст, бо сум дар кора мега фурӯш дамоида. хона коробка аст, сирошона фурӯхта дару тирезаш уже часпондагӣ. духонага квартира аст, дар ҷим ошона аст. Дӯстон, 42 квадрати метр. дар инҷа обсуд ҳамаша қоидави кардам метиҳам, фақат ремонтша хитон ба дили хитон мекунем бо нархи 160 000 сомонӣ, ки бозам арзон ва муомила мекунем мега. духонага квартира коробка. кадом дӯстоне ки ҳамхали квартира дар кӯш аз шаҳри Хуҷанд 13 микрорайон метавонед, ки дар ҳамин рақамошон занг занед, якам мега сирошона сум дар кора. ба ҳамин хотир фурӯш дамоида хона бе посредника, мисол аз ягон посредникор иса худшон харидам бо мефурӯшам мега соҳибшон. марҳамат, дар рақамои поён буда муроҷиат кунед, бештар маълумотро гирем. аз шумо хоҳиш монад, ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ба ҳисабтон падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Ориёно гуфтагӣ аст. Ориёно 47, ҳамин хел маълумот аст. заминаш 4 сотих замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидорча, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхонашам отделни временка ҳаст, ки ремонташ средня ремонти соз кардагӣ нест. дӯстон, хай барои зиднагӣ кардам рангу бор кардагӣ, дару тирезаамаш часпонда, гирди хона маҳкам. бештар маълумот аз худашон. нархаш 170 000 сомонӣ, ки бозам савдо ва муомилаи хуби тоҷикӣ мешавад. дар назди хона мега соҳибшон сирошона сум дар кора муомила дорад. марҳамат, ба кадоме ки ҳамин хел хона дар кӯш дар ҳамин рақами поён буда занг занед, бештар маълумотро аз худашон гиред. марҳамат.
квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмаҳсуб гуфтагӣ аст 9 километр медарад, мегӯяд соҳибшон 9 километр дохил мешавад. Духонага квартира аст дӯстон, дар панҷум ошона қарор дорад. 50 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, шифонер, яъне ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад ки ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега ҳаста, ремонти нав аст, замонави домам ҳамаш хуб аст. бештар маълумотро аз худашон мегиред. фурӯхта мешавад бо нархи 298 000 сомонӣ ки бозам муомила ва савдо дар назди квартира мегӯяд соҳибшон духонага квартира бо чизи чорааш. маърамат рақамошон дар поини видео мондаги аст, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, квартираи хубай, хай нархаш намедонам ва шумо худтон, яъне ки хулоса барои қимати арзони худтон медонед, ҳамаи шароиташ мегӯям муайян бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дӯстон, шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ ки хонаи заминӣ, замини холии мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, барои реклама кардан, метавонед суратоша қатъии маълумотош дар номери имо ба сар барои кинед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Клуб Идашам дар ҷамоати Зарбдор гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки шаҳри Клуб ҷамоати Зарб дора. мехел маълумот аст. заминаш 12 сотих замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тавре ки хонаҳо 3 ба 2 ҳамихели 4 ба 3 ҳамихела мега ятага кали дорам мегӯяд соҳибшон. хонаи навсохта ки ремонтшам барои зиндагӣ кардан мешавад, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. дар инҷа уже одамо давоно зиндагӣ кардесанд дӯстони азиз, яъне ки баҳрошам гирдошам бо семиблокати маҳкам кардаги ҷои соза мекунад соҳибшон срочно 160 000 сомонӣ бозам савдо ва муомила дар назди хона. маърамат дигар рақамош метавонед ки дигар маълумотош аз ҳамин рақамошон гиред. маърамат квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, яъне ки Суроға Гулистон гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира аст дар 17 ошона қарор дорад. доми 19 ошона аст ки дар 17-аш қарор дорад. 49 квадрати метре ки хоҳем духонагам кардан метавонем. дар инҷа дар таша чашмона метиҳанд дӯстони азиз, яъне ки хона коробка аст, инам хали квартира мешавад. хона коробка ба шумо меспорам моҳи декабр мега меспорам соли 2021 яъне ки декабр мега соҳибшон ҳамин вақта уже полни худ квартира меспорам духонага квартирам кардан метавонем. бо нархи 195 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега. дар ин квартира поён шуда мағоза ва лифтамаш мега установка кардан метиҳанд ҷои нағза мега соҳибшон. бештар маълумотша аз ҳамин рақамошо мегирем, фақат одамони харидор бошанд мега боз савдо ҳам мекунанд дар 17 ошона доми 19 ошона дӯстони азиз, доми навсохта. маърамат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақам метавонед гирен. маърамат занг занед шав. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гуфтагӣ аст дӯстон, дар яъне ки деҳаи Сайҳун мешавад. деҳаи Сайҳун ҳамихел маълумот аст. участкаи холӣ аст ки барои хона кардан. заминаш 10 сотих замин аст ки замини холӣ, фундаментош гирдаш рехтагӣ аст. метавонед ки дар инҷа хона канед, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ. дар инҷа уже одамо гирд ва нашта зиндагӣ кардесанд мега соҳибшон. обам ҳасте хай бо бештар маълумота як борига аз худашон мегиранд бо нархи 65 000 сомонӣ 10 сотих замин аст. маърамат занг занед бештар маълумота гиранд. фақат лайкҳои бепултон намонед, видеонаворро дар имо васаптон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон бардорон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бардорон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар якум микрорайонда қарор дорад. якум микрорайон якхонага квартира аст дар якум ошона қарор дорад. 53 квадрати метре ки дарунош калон аст, ранги духонага кардан мешавад. мисол дарунош калон аст дӯстон, 53 квадрати метре. обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, диван, ҳамаи шароитош муҳайё аст ки неки нагуфтиянд ки бо чизи чораш фурӯхта мешавад. иша нагуфтиянд дӯстон, аз худашон мепурсед, неки ҳамаи шароитош муҳайё мега соҳибшон. доми яъне ки ремонти нав кардаги абои пардаҳо тирезамаш нав аст. бо нархи 182 000 сомонӣ. муомилаш дар назди квартира мега якхонага квартира. ва кадом бардорӣ ки ҳамхали сироқ кардан аз шаҳри Турсунзода аз ҳамин территория, мисол квартираи арзон дигари арзон ёфтан қина бардорон. агар ки ба шумо мувофиқ бошад ҳамин квартира аз даст натиҳед, квартираи арзон аст, метавонед дигар маълумотша аз рақамҳои поёнда гиред. маърамат.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст, яъне ки кӯчаи Ҷомӣ Ориентир дӯстӣ пеши части Саидшоҳ, бозори Мадад дар пешай, бозори Мадад. ҳамин хел маълумот аст дӯстон. Як хонага квартира аст ки дар 4-уми ошуна қарор дорад, 29 квадрати метре. Об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки ҳамаш отделни аст, яъне ки шароитҳои зиндагиш ҳамаш тайёра мега, фақат медори зиндагӣ мекунӣ бо чизҳои чорааш. Бо нархи 255 000 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад. Ҳамаи чизу чорааш қадишон метия мега, соҳибшон ҳамаи чизҳои лозимиш қадиш мемонанд, мераванд. аз 255 000 сомон боз савдо мекунем, фақат хоҳиш карда ки одамони харидор занг задан беҳуда вақти морам нагира, гуфтага соҳибшон одами коргар будиям, фақат одамони харидор да. Маърава рақамошон дар поини видео аст, метавонем бештар маълумотро гирем, фақат лайк мондана аз видео набура лайкотона мондан гирен, чӣ хона ки дар кора нависен албатта мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дар кӯчаи Кайҳонавардон гуфтагӣ аст, 36А. ҳамин хел маълумот аст. пеши Нихӣ мешавад, бозори Нихӣ, пеши мактаби 12 наздикии донишгоҳи Носири Хисрав ва яъне ки Сомонидам наздик. Як хонага квартира аст дар 4-уми ошуна, қарор дорад 45 квадрати метре ки дар нуш калон. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки термис, ҳамин хел обгармухонок ва чизҳои дигар лозимишам ҳаст, бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст. бо нархи арзон 185 000 сомония ки бозам савдо мекунем мега, дар наздик квартира сарошона фурӯхта мешавад, фақат одамони харидор бошанд мега, камтарига муомила мекунем мега, бисёри бад не. дӯстоне ки аз шаҳри Бохтар ҳам хеле квартираи арзон пурсида буда, ина ба шумо вариантҳои хуб аинда дига квартираи арзон ёфта дар шаҳри Қурғонтепа нест. марҳамат, дига маълумотро аз ҳамин рақамҳо занг зада гирен. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархорд дар ЖД гуфтагӣ аст, ЖД Ватан, яъне ки деҳаи Кӯҳдоман, ҳамин хел маълумот аст, яъне ки ҷамоати Ватан деҳаи Кӯҳмандон, ҳамин хел маълумот аст. бухай дига маълумотшо мегирем, Кӯҳдоман, ҳамин хел маълумот. заминаш 10 сотик замин аст, ки се дар хона қати як калидору ҳамон ошхонаш дар дурунш аст, ки хона коробка аст. даро тиреза шкатор, ҳамин хел коробка, хонаи навсохта, уже болош пӯшондагӣ, ҳамаш проектош тайёра, ҳамаш тайёра, фақат дар тирезаву шкатор ҳамин хел кор мондагӣ соҳибшон. дар инҷа об светшам ҳаст. бо нархи 85 000 сомонӣ, бо нархи арзон фурӯхта мешавад дӯстон. кадоме ки шумо дагар лозим бошад, дар рақамҳо поён буда занг занен, бештар маълумотша мегирен. срочна мега соҳибшон, сум дар кора мега, фурӯш намудам 10 сотик замин. дӯстон, шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, мошин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед ки суратош қати маълумотош дар номери имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш фурӯш дам мемонем, ки ин буд 12 хонаи фурӯшӣ доштем, ки пешкаши шумо кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо, то видеои боздид.